Поворачивайся ко мне. Поворачивайся ко мне. дуруд ҳамдиёрони азиз, инак мо дар шаҳри Москав ҳастем. имрӯз конгресси байналмилалии таибони халқӣ ва психологон буд, ба анҷом расид. шукри худо хай, мо ина имрӯз дар конгресс унвони медали Гиппократ шудем. награда кардан Гиппократ, ки на ҳар як одамро, на ҳар як шахс ин хел медал гирифта метавонад. ва дуюм, мо соҳиби дипломи табиби халқии Федератсияи Россия шудем. моро награда карданд ва бо ин дипломи табиби халқии Федератсияи Россия мумкин аст ки дар Федератсияи Россия фаъолият кунем. ва шукр, ин унвонҳое ки шумо мебинед, ин унвонҳоро мо бо қуввати худ, бо илми худ, бо ҳунари худ дарёфт кардем. шукр мекунем ки мо миллат дорем, шукр мекунем ки мо ватан дорем, шукр мекунем ки муҳтарам президенти мо ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон ҳаст ва мо дар ҳар як баромадҳои ӯ мебинем ки чӣ хел ҷаноби олӣ бо меҳр халқро зора мекунад, бо меҳр ба халқ дӯстии худро медиҳад. имрӯз мо дар шаҳри Москав ҳастем. ҳамин унвонҳое ки шумо мебинед, мо дар байни 2 сол аз худ кардем. ин ҳам бо ёрии халқи худам, бо ёрии ватани худам, бо ёрии гӯем ки рӯҳии президенти моро қувват медиҳад ки Тоҷикистон ба пеш. агар ҳар яктаи мо ҳаракат кунему ва пеш равем, ҳаракат кунем, пешравӣ кунем, мо боло рафтан мегирем. ин унвонҳое ки шумо мебинед, ман Бахтиёр Шоҳев таға надорам. вазир, ягон вазир ё ягон коргари калон тағои ман нест. ино ҳама бо меҳнат омаданд, бо илм омаданд, бо ҳунар омаданд, барои ба пеш рафтан дар кор, хондан дар кор. ин унвонҳоро мо бо меҳнат, бо илм, бо фаросат дарёфт кардем. бо ёрдами халқи худам, халқи худам, агар халқи ман моро боз дастгирӣ намекард, халқи ман тарафи ман боз намегашт, мумкин ки ман роҳафтода мешудаму дигар ҳеҷ вақт бар ягон унвон соҳиб намешудам. лекин ки халқи ман бар ман дубора ишқ баст, халқи ман маро дастгирӣ кард, дӯст дошт, ишқ дошт, рӯҳияи ман баланд шуд ва ман боз ба пеш рафтам. чандин ҳунарҳои дигар омӯхтам, чандин унвонҳои дигар гирифтам ва имрӯз дар шаҳри Москав боз фаъолият карда истодам. ҳама дастгирии пешвои миллат, дастгирии халқи ман аст ва дастгирии илму меҳнате ки мо дорем. ҳама вақт фарзандонро хононед, боз хононед, илм ёд гиранд, соҳиби ҳунар шаванд, пеш раванд. бо илм мо пеш рафта метавонем. саломат бошед. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.